ҳадяқал як донаи билет бихарен. Дар ҳудуд 17 нуқтаи сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе барои ҳазл гуфтӣ ё ки дар ҳақиқат гуфтӣ патента дар ин ҳолат наметиянад. Убайдулло Холназарови чай тақрибан ё 60 гирифтагия ё 70 падар ё модари ту ё бародари ту имзо бимона ва ягон кас ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. Табобати ҳамаи намуди бемориҳои сутунмуҳра ва буғунҳо, аз он ҷумла протрузияи сутунмуҳра, остреохондрози сутунмуҳра, грижаи сутунмуҳра, артрити буғунҳо ва артрози буғунҳо. Суроға Федератсияи Россия, шаҳри Екатеринбург. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат кунед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунен ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунен. Аз ҳаматон як чиза эҳтиромона хоҳиш мекунам, як дастгирии шумо дар корай. Чӣ хеле ки медонед, дар канали ма конкурс рафтесай ва конкурси ма ҳамагӣ 51 дона приз дора, як дона телефони 3000 сомона ва 50 таи дига конвертҳои пулӣ арзанда. Чанд нафаре ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесай, агар як донаи билет ҳам бихарен, мо билетҳоро ба анҷом мерасонем, рӯзи финала аниқ мекунем. Картаи Сбербанк барои билет харидан. ин карта ба номи Мунис Хуршедович мебошад. Нархи як билет 200 рубла дар бар мегирад ва ногуфта намона, касое ки бисёр билет харидан мехоҳанд, ба 1000 рубл 7 дона билетон метиҳем. ҳама каса як дастгирӣ кунен, ман ҳамаи шумо боварӣ дорам, ҳадяқал як донаи билет бихарен, чектона дар ин рақамҳои WhatsApp равон кунем. қатъи номтон мо ҷошда шумода билетона роӣ мекунем. ба ҳаматон муваффақият ва дастгириҳои шуморо интизорум. як ахбороти нав. қарори раиси шаҳри Душанбе барои бардоштани нуқтаҳои хатарноки сӯзишворӣ. шаҳрдори Душанбе қарор кардааст ки нуқтаҳои фурӯши сӯзишворие ки дар пойтахт ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нестанд, аз миён бардошта шаванд. дар ҳудуд 17 нуқтаи сӯзишворӣ дар шаҳри Душанбе ки ба талабот мувофиқат намекунанд, бардошта хоҳанд шуд. дар ин бора масъулини вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни нишасти матбуотӣ хабар додааст. яъне ки ҳар як нуқтаи сӯзишворие ки ба талабот ҷавобгӯ нест, бо қарори раиси шаҳри Душанбе бардошта хоҳанд шуд ва дар шаҳри Душанбе 17 нуқтаи сӯзишворие қарор дорад ки ба талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестанд. Шукрулло нависонда: Браҷон 100 лайк барои шумо. Зиндаву сарбаланд бош. Як савол. Имсол 38 даромадам. Хизмат мебаранд? Не бародари азиз, барои ҳазл гуфтӣ ё ки дар ҳақиқат гуфтӣ, ин гапа ба хизмат шуморо даъват намекунам. Мамаҷонов нависонда: Салому алайкум акаи Сорбон, худо шуморо нигаҳбон бошад. Ака дар бораи амнистия ягон гап мезадем. Саломат бошед. айни ҳол дар бораи авф ягон маълумот нест бародари азиз. Ҷаст нависонда: Ассалому алайкум ака, ма патента супоридам, не ки получат накардам, тайёр шидагиай. Ма чанд вақт дорум пешакӣ раҳмат ака. баъде ки тайёр шидагиай, дар муддати 1 моҳ ё ки 1.5 моҳ метавонӣ ки ту барои дастрас куниш. Танҳо дар ҳолате ки ту патента гирифтанӣ мешавӣ, аввал ба задани регистратсияро проверка кун ки фалшивӣ набоша. агар ки регистратсият фалшивӣ боша, патента дар ин ҳолат наметиянад. Гадоев нависонда: ака чанд бор нависесам, агар двойной гражданин бошӣ, военни билети Тоҷикистон дар Россия кор мета ё ки не? Бале бародари азиз, дар ҳолате ки двойной гражданство мебошӣ, ба хоҳиши худат ё ки дар Россия хизмат мекунӣ ва ё дар Тоҷикистон. Омина нависонда: салом ака, як савол. Ай пушти падар гражданин супорӣ, чанд моҳ пас видша мегирӣ, чанд моҳ пас гражданин ша. Дар ҳоле ки ба основанияи падар ё ки модар шаҳрвандии Россияро гирифтанӣ мешавед, дар муддати дер 6 моҳ шумо соҳиби шаҳрвандии Россия мешавед. Хайриев нависонда: ака ҳамин саволумда ҷавоб медодӣ. ҳозир ай ҳама бисёр як одам чанд дона билет гирифтагиай? Ай шумо ай конкурси мо аз ҳама бисёр билет як бародармон гирифтагиай, Убайдулло Холназарови чай, тақрибан ё 60 гирифтагиай ё 70. аниқша намедонам, не ки ҳамин ҳозир бисёр гирифтагиай ҳамада. ва ногуфта намона ки касое ки ай конкурс бисёр билет мехаранд, мо 10 нафарша рӯзи финал муайян мекунем, дар прямой эфир сюрпризшон мекунем. ба ҳамин хотир касе ки бисёр билет харидан мехоҳад, дар ин WhatsApp муроҷиат кунен. нархи билет 200 рублай. рӯзи финал соҳиби приз мешавед, яъне ки соҳиби пул бо тариқи автоматӣ. Султонов нависонда: ака синни сола нагуфтӣ, ай чанд сола права мегиранд? Дар ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод карданд ки синни соли правагирӣ боло бурда шавад, вале айни ҳол қабул шидагӣ нест қонун ва муқаррар кардагӣ нестанд ки аз чанд солагӣ шурӯъ шавад. ҳозираш дар чӣ хеле ки пеш буд, аз 18 солагӣ ҳамун хел мондагиай.
урозов нависондай: акай Сорбон чихе бигирем 25000 вайни билета ака. дар ҳолате ки ту мехоҳӣ вайни билети пулакӣ харидорӣ кунӣ, ба военкомати ноҳиятон муроҷиат мекунӣ ва дар рӯйхати номнависҳо агар ки тира дохил кардан 26880 сомон пардохт мекунӣ. дар муддати 1 моҳ бо тариқи хизмати алтернативӣ соҳиби вайни билет мешавӣ. Сайдакбар нависондай: салом алейкум акай Сорбон, акама сезони хизмата дар Россияем. Отамада Тоҷикистон аблава ғам мета штраф меган, бо дига чӣ меган? Карочи айрӯи қонун ҳақ доранд мора штраф кунанд барои хизмат нарафтан вақте дар Россияам, дар Тоҷикистон нестам. дар ҳолате ки агар ба номи шумо повиска биёя ва дар повиска падар ё модари ту ё бародари ту имзо бумона, уҳдадоранд ки тира ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозир кунанд. вале агар ки дар повиска имзо мондагӣ набоша ягон кас ва бигӯянд ки дар Тоҷикистон қарор надорад, дар ин ҳолат ягон намуд ҷарима таъин намешавад ва ягон кас ба ҷавобгарӣ кашида намешавад. азиз Турзода нависонда: салом алейкум акай Сорбон, ягон духтараки бешавҳар бошад, фарзандша ба номи худам гирам, илоҷаш ҳайми депортатсия шудан. ака ин вобаста аз ҳама одамое ки оё розӣ мешаванд ё ки не. ва агар ки ту ягон духтари бешавҳара бигирӣ, бо ӯ ЗАГС дошта бошӣ ва ӯ шаҳрвандии Россия боша, баъд имконият ҳастае ки депортатсияи тира кушода кунанд. ва ба ҳамин барномаи имрӯзара ҷамъбаст мекунам. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.